дар вилояти суғд сифати ангишт бад нест, зеро ҳангоми ихроҷи он дар конҳо чандин маротиба кор кард ва аз таҳлил гузаронданд, аммо то рафтан ба дасти харидор ангишт сифати худро гум мекунад, яъне пассифат мегардад. Сабаб ва омилҳои ин чӣ аст? яке аз мушкилоти асосии конфронси ҷумҳуриявӣ буд, ки тариқи онлайн субҳи имрӯз санаи 27 июл баргузор шуд, мавриди баррасия қарор гирифт. Хол Ҳайдар, муовини раиси вилояти суғд нисбати ин масъала ба муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон гузориш дод, то дар рафти сармо сокинон бо ангишти хушсифат таъмин бошанд. ман шахсан ҳамроҳи роҳбарони корхонаҳо рафта дар онҷа истодам чанд маротиба. ҳатто баъди лабораторияи ҳамон маркази баъд гармидии гузарондан сангҳое ки дар дарё мешаванд вай дар таркиби кон нест, ҳамин хел сангҳоам пайдо шуданд. яъне инҷа дигар чиз аст, ҳамира як бор назорат кардан дар кор мешавад ки вай сифати ангишт дар куҷо гум мешавад. ман эҳтирома хоҳиш мекунам ишро байнобар гиранд. ғайр аз ин қарзҳое ки барқи тоҷик дар назди корхонаҳои истихроҷкунандаи ангишт дорад, фақат якта корхонаи фонияхнобда зиёда аз 120 миллион сомониро ташкил медиҳад ба ҳамин рӯз. дар ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри саривақт омода намудани аҳолӣ ба фасли зимистон, захира намудани маводи сӯхту гармидиҳанда ва инчунин маҳсулоти хӯрока конфронси онлайнӣ ташкил намуданд. дар он тамоми сохторҳои кишвар аз захираҳои маҳсулоти гармидиҳанда ба монанди ҳезум ва ангишт маълумот пешниҳод намуданд. ҳадаф саривақт захира намудан аст, то дар фасли сармо ба мушкилӣ рӯбарӯ нашаванд. аз ҷумла ба соҳаи маориф 13 миллион 260 ҳазор сомонӣ ва барои нигаҳдории тандурустӣ 4 миллион 274 ҳазор 600 сомонӣ, ба соҳаи фарҳанг 141 ҳазор сомонӣ, дигар соҳаҳои бюҷетӣ 197 8 ҳазор сомонӣ. ғайр аз ин ба 11 шаҳрноҳияҳои субвенсионӣ маблағҳо 8 миллион 226 ҳазор сомонӣ аллакай ҷудо шуда равон карда шуданд. корбарӣ дар ин самт дар ҳама шаҳрноҳияҳо идома дорад. ҳамчунин гуфта шуд, ки барои гузарондани давраи тирамоҳи зимистони соли 2022-2023 аз буҷаи вилояти суғд танҳо ба маводи сӯхт 18.3 миллион сомонӣ маблағ пешбинӣ шудааст, ки беш аз 17 миллион сомонии он барои харидорӣ намудани ангишт равона шудааст. ин маблағҳо барои харидорӣ намудани ангиштҳо ба соҳаи маорифу тандурустӣ ва фарҳанг ва дигар аз сохторҳои давлатӣ нигаронда шудааст. мувофиқи маълумоти фаврии сароисти кишоварзии вилояти суғд бошад, барои гузарондани давраи тирамоҳу зимистон 295,276 тонна ё худ наздик ба 60% нақша иҷро гардидааст. ҷамъоварии маблағ аз рӯи натиҷаҳои шашмаҳ муҳтарам муовини сарвазир 95.1%-ро дар маҷмӯъ ташкил мекунад. аз ҳисоби аҳолӣ аз он ҷумла 103.8%. қарздории ҷорӣ бақияи қарза мо ҳамагӣ гирифтем ба ҳолати 1 июл, аз он ҷумла қарзи ҷорӣ 28.9 миллион сомонӣ аст, ки асосан аз ҳисоби пойгоҳии обкашӣ аст ва дар вилоят дар маҷмӯъ қарз аз истифодаи нерӯи барқ зиёда аз 702 миллион сомониро ташкил медиҳад. ягон кишоварз ова бепул гирифтагӣ нест муҳтарам муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон. лекин қарз сол ба сол зиёд шуда истодааст. ҳатто қарзи музди менат пайдо шудааст аз ҳамин. барои ҳамин эҳтирома хоҳиш мекунам агентии бедоҷи замин ва обиёрии масъаларо бинад, ки ҳамин одамон чӣ хел кор мекунанд. мо чанд маротиба пешниҳод кардем, мутаассифона масъала то имрӯз ҳал нашуда. ҳозирам ҳамин проблема ҷой дорад. агар дастгирӣ кунанд сохторҳои ҷумҳуриявӣ мо ин корро карда метавонем. чанде аз мушкилоти ҷойдоштаро муовини раиси вилояти суғд Хол Ҳайдар дар конфронси онлайнӣ мавриди таҳлил қарор дода, барои ҳалли он мусоидат намуданро аз муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон тақозо намуд, то дар давраи фасли тирамоҳу зимистон мушкилоти ҷиддӣ ба вуҷуд наояд. гузориши Мафнӯшкурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилооти Хабар.